салом дӯстони қанду ширин. ҳоло ки дар бозорҳо олуболу ҳаст, ҳатман ҳамин ғизоро тайёр кунед. Олуболу ҳамон туршие ки дорад ба мурғ як маззаи аҷиб медиҳад ва ҳам атри хуб медиҳад. ҳамин хел хушатр мекунад мурғро ва омода шуданаш осон аст. албатта камтар вақт набуд ки ман ин таомро ороиш кунам. ҳамин хел оддӣ кашидам, вале хеле бомазза аст. дастурашро имрӯз мегузорам. ҳатман бубинед, тайёр кунед. агар олуболӯи тоза наёфтед, метавонед аз яхзадоҳо ҳам истифода кунед. дар мағозаҳо фурӯхта мешаванд. бовар кунед хеле бомазза аст ва як ғизои сабук, солим ва хеле хушатр аст. ҳатман омода кунед дӯстони азизам. умедворам ба шумо писанд меояд. худо кунад насиб бошад, бегоҳ дастурашро мегузорам. то дидор дӯстон. шом бахайр дӯстони азизам. як ғизои хеле хушмаззаву соддаву осон барои шом бо олуболу. ба дег 3-4 қошуқ равғани растанӣ меандозем. мурғҳоро то сурх шуданашон таф медиҳем. 2 ё 3 дона пиёзро хурд реза карда ба дег меандозем. намак ва адвия вобаста ба хоҳиш. ҳар чӣ ки дӯст медоред илова кунед. ҳамаро хуб омехта мекунем ва мегузорем 10 дақиқа дам бихӯрад. то ин замон олуболуҳоро мо аз дона тоза мекунем ва инҷо тақрибан 1 кило гӯшти мурғ ҳаст. барои он ман 1 коса олуболу гирифтам. олуболуҳоро ба дег меандозем, обашро ҳам илова мекунем ва 1 қошуқ шакар ва 20 грамм маска. ҳамаро хуб омехта карда мегузорем дар оташи паст ним соат дам бихӯрад ва то ин дам дигар чизҳоро омода мекунем. хуб ғизои мо омода шудааст. бубинед хеле хушмаззаву хушранг ва хуб пухта шудааст. олуболу инҷо ба мурғ маззаи туршу ширини хеле хуш медиҳад. мурғро хушатр мекунад. бисёр бомазза ҳаст. якбор ин таомро бисанҷед. барои канораш ман биринҷ омода кардам. шумо метавонед себзаминӣ ё аслан бо нон ҳам хеле хушмазза аст. умедворам ин дастур барои шумо писанд меояд. барои аҳли хонавода омода мекунед ва нӯши ҷон азизон.